Салом, мардуми тоҷик, муҳоҷирон, меқишти ҷомеа. Мардуми тоҷик, хеле ки шумо айман хосте ва дархост карде, ки дар бораи Эмомалӣ Раҳмон, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ва сиёсати ӯ «разделяй властвуй» ё ин ки ҷудоӣ андоз ва идора кун, дар бораи ҳамин сиёсати Эмомалӣ Раҳмон камтар гап занам. Мардуми тоҷик, аввал дар бораи Эмомалӣ Раҳмон, кӣ будани ӯ ва миллаташ гап занам. Мардуми тоҷик, Эмомалӣ Раҳмон тоҷик нест ва ҳазорсолаҳо ба тоҷикҳо наздикӣ надорад. Эмомалӣ Раҳмон як аҷнабӣ, як хориҷия, як қавми лулӣ, як қавми сиганай. Эмомалӣ Раҳмон як бузича, як хоина, як иноагента, як гумошта, як хиёнаткор, як қотила, як хунхор, як аҷнабия. Эмомалӣ Раҳмона мардуми тоҷик ҳамин давлатҳои хориҷа, давлатҳои абарқудрат, Британия, Россия ва дигаро ҳамун солҳои 70-ум сол гирифтагӣ, тарбия кардагиан, гирифтагӣ, омӯхтагиан сиёсатро, идора кардани давлатро. Бовар накунед, мардуми тоҷик, ҳамиш худтон аҳамият тиё, бикове, сароғ кунед, биҷӯе. Ҳамин падари Эмомалӣ Раҳмон маълум нест кияй, чия, айҷо пайдо шудаги, резко пайдо шудаги дар Тоҷикистон ҳамин одам. Ира як 30 сол пеш тиёр кардагиан, омӯхтагиан, омӯзондагиан барои ҳамин президент кардани ҳамин одам дар Тоҷикистону барои ҳамин Эмомалӣ Раҳмонро дар сари қудрат овардан дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Эмомалӣ Раҳмон ҳазоряк хоҷа дорад, мардуми тоҷик, 100 хоҷа дорад камаш. Эмомалӣ Раҳмон дар 100 стул мешинад, мардуми тоҷик. Эмомалӣ Раҳмон як марионетка, як кукла, як бозича, як игрушка, як фоҳишаи байналмилалӣ, як фоҳишаи сиёсия. Эмомалӣ Раҳмон як марионеткаи байналмилалия. Эмомалӣ Раҳмон як марионеткаи одамои абарқудратай. Як Эмомалӣ Раҳмон як марионеткаи давлатҳои абарқудратай. Эмомалӣ Раҳмон як диктатори байналмилалия. Эмомалӣ Раҳмон як наркобарони байналмилалия. Эмомалӣ Раҳмон як бозичаи абарқудратҳои Эмомалӣ Раҳмон. Эмомалӣ Раҳмон ҳамин сари қудрат овардан абарқудратҳо, мардуми тоҷик, барои ҳамин фурӯхтани ҳамин замини Тоҷикистон план доштанд абарқудратҳо, барои ҳамин додани замини Тоҷикистон дар Хитой. Эмомалӣ Раҳмон вазифа дошт, ира овардан мондан барои ҳамин мардуми тоҷика. И бояд Эмомалӣ Раҳмон қатл куна мардуми тоҷик, бесавод куна, таърихи мардуми тоҷика бояд айбайн бара Эмомалӣ Раҳмон. И мардуми тоҷика Эмомалӣ Раҳмон бояд ғулом куна, манқурт куна, тарсун куна, зачумарит куна, як негодник куна, партова дар байни раҳ. Ва худаш боша Эмомалӣ Раҳмон бойгарии и давлата, бойгарии и миллата, ресурсҳои давлати Тоҷикистонаву канданиҳои фоиданока, тилло милло, чӣ бойгарие дорад Эмомалӣ Раҳмон? Фақат ҳамин хоҷаҳош да медзан, роӣ мена, қатъи хоҷаҳош тақсим доранд ҳамин тамоми бойгарии Тоҷикистона. Ира ҳамин Эмомалӣ Раҳмона барои ан ҳамин корҳо мондагианд. Эмомалӣ Раҳмон вазифааш нест кардани ҳамин давлат, фурӯхтани ҳамин давлат, фурӯхтани заминҳои ҳамин давлат, нест кардани таърихи ҳамин мардуми тоҷик ва бесавод кардани ҳамин мардуми ҳамин тоҷик. Коре бояд кунад Эмомалӣ Раҳмон, ки ин мардум бояд манқур шавад, ин мардум бояд бесавод шавад, ин мардум кӣ буданашро бояд надонад, ин мардум бояд худша фуромӯш кунад. Ана аввалин коре ки кард Эмомалӣ Раҳмон дар байни мардуми тоҷик вақте дар вазифа омаданаш, мардуми тоҷик, ҳамин ҷудоиандозия. Ҷудоиандозӣ ҳамин сиёсати Эмомалӣ Раҳмон, сиёсати дӯстдоштааш, сиёсате ки результат дод, сиёсате ки натиҷа дод, фоида дод. Ана ҳамин сиёсата 32 сол мешавад идора, ҳамин сиёсата 32 сол мешавад ташкил кардагия, паҳн кардагия дар Тоҷикистон. Ана ҳамин хел шуморо, мардуми тоҷик, Эмомалӣ Раҳмон 32 сол мешавад идора дорад. Аввалин коре ки Эмомалӣ Раҳмон кард, ҷудоиандозиро паҳн кард дар байни мардуми тоҷик. Эмомалӣ Раҳмон қишлоқа ба қишлоқ, қишлоқа ай қишлоқ ҷудо кардагия. Ноҳияро ай ноҳия ҷудо кардагиай, шаҳрро ай шаҳр ҷудо кардагиай. Эмомалӣ Раҳмон падара ай писар ҷудо кардагиай. Эмомалӣ Раҳмон дар байни падару писар ҷудоӣ андохтагиай. Эмомалӣ Раҳмон дар байни модару духтар ҷудоӣ андохтагиай. Эмомалӣ Раҳмон дар байни ҳамсоя ва ҳамсоя ҷудоӣ андохтагиай. Эмомалӣ Раҳмон дар байни қишлоқ ва қишлоқ ҷудоӣ андохтагиай. Коре кардагиай Эмомалӣ Раҳмон, ки падар ва писар мезана, модар ва духтар мезана, ҳамсоя ва ҳамсоя мезана, қишлоқ ва қишлоқ мезана, шаҳр ва шаҳр мезана, ноҳия ва ноҳия мезана. Коре кардагиай Эмомалӣ Раҳмон, ки дар байни ҳамин мардуми тоҷик фақат нобоварӣ, ҷудоиандозӣ, якдигарша бояд бифурӯша ин мардум, якдигарша бояд бовар накуна. Ин мардуми тоҷик фақат бояд ҷудо боша а якдигариш, якдигарша набояд бовар куна. Ин мардуми тоҷик бояд дасти якдигарша нагира, якҷоя нашава. Ин Эмомалӣ Раҳмон ана ҳамин корро мехоҳад, ки мардуми тоҷик якҷоя нашава ҳеҷ вақт, дасти якдигарша нагира, якдигарша кӯмак накуна, бародар нашаванд иш ба иш, а як гиребон сар наброранд, якдигарша набояд муҳофизат кунанд. Ана ҳамин сиёсата барои ана ҳамин кор истифода мебарад, ки титу пора кунад ҳамин давлата ва ҳамин миллата, титу пора кунад дар байни кланаш, дар байни хонаводаш, ана ҳамин миллатав, ана ҳамин давлатав титу пора кунав, тақсим кунав, порча порча кунав, идора кунад дуру дароз, тӯлонӣ. Барои ана ҳамин кораш, ана ҳамин сиёсати ҷудоиандозӣ ва ҷудоиандоз ва идора кунад, ана ҳамин корро истифода мебарад. 32 сол шид, ана ҳамин ҷудоиандоз ва идора кун бисёр натиҷа дод, фоида дод, результат дод. Ана ҳамин корро 32 сол мешавад истифода мебарад. Ин Эмомалӣ Раҳмон мардуми тоҷик ҳеҷ вақт намехоҳад, ки шумо якҷоя шен, шумо дасти якдигарта бигиред, шумо як миллат ше, шумо як давлат ше, шумо ёру бародар ше, шумо якдигарита кӯмак кунед. Мардуми тоҷик, шумо агар якҷоя шеву шумо ҳамад якгапа ше, а як гиребон сар бироед, Эмомалӣ Раҳмон шуморо ҳеҷ вақт идора карда наметавонад, шуморо ҳеҷ вақт қатл карда наметавонад, шуморо ҳеҷ вақт кушта наметавонад. Ин давлата ҳеҷ вақт идора карда наметавонад, порча порча кунад, чӣ хеле ки фораш тов бутия, ин корҳоро дига ҳеҷ вақт карда наметавонад. Барои ана ҳамин кор ҳеҷ вақт намефорад Эмомалӣ Раҳмон, ҳеҷ вақт намехоҳад Эмомалӣ Раҳмон, ки шумо якҷоя шен, шумо як миллат шен, шумо як давлат шен, шумо як даст шен, шумо якгапа шен. Тамоми корра мена барои ана ҳамин ки шумо ҷудо бошен, шумо якдигарта боварӣ накунед, дар байни шумо ҷудоӣ боша. Дар байни шумо Эмомалӣ Раҳмон ҷудоӣ меандозаву фақат ҳамин одамои басавода якта якта қатл менам, одамои басаводу, одамои шуҷоа, одамои ба дилу гурдаро фақат якта якта муайян кардааст, қатл кардааст. Олимои ин миллата қатл дорад, 32 сол мешавад Эмомалӣ Раҳмон. Шоирои ин миллата қатл дорад Эмомалӣ Раҳмон, якта якта. Лидерои ҳар гӯшаву канори Тоҷикистона якта якта Эмомалӣ Раҳмон муайян кардааст, қатл кардааст, барое ки ҳамин миллат титу пора шавад, ҳамин миллат бесоҳиб шавад, ҳамин миллат сарҷамъ нашавад, ҳамин миллат парешон бошад, ҳамин миллат бесавод шавад, ҳамин миллат сиёсата нафаҳма, ҳамин миллат лидер надошта боша. Бояд ин миллат бояд якҷоя нашава ҳеҷ вақт. Ин миллат бояд мардои шуҷоъ ба нангу номус надошта боша, ки ин миллата якҷоя накунад ягон кас. Касе ай озодӣ гап мезанад, касе ай якҷоягии миллат, касе ай заминфурӯшии Эмомалӣ Раҳмон гап мезанад. Эмомалӣ Раҳмон ҳаракат мекунад, ки ин хеле одаморо бикушава, ҳамин Тоҷикистонро титу пора кунад, дар байни кланаш, дар байни хонаводааш Тоҷикистона ҳамаи шаҳру минтақаҳоша тақсим кунад, дар байни хонаводааш ҳамаро тақсим кардагии Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистона ва шаҳру ноҳияҳош дар байни хонаводааш, дар байни кланаш, дар байни кормандои давлаташ идора дорад, 32 сол мешавад. Тоҷикистона Эмомалӣ Раҳмон ва клани Хуталонаш ва клани Данғараш оккупатсия кардагие, захват кардагие бойгариҳои давлату бойгариҳои ин миллата. Сарзамини Тоҷикистона оккупатсия кардагиян, клани Данғараи, клани Хуталон идора доранд, 32 сол мешавад мардуми тоҷик. Шуморо мардуми тоҷики клани Хуталон, клани Данғара аз ватан задан, беватан кардагиян, муҳоҷир кардагиян дар рӯи дунё. Хачу бошанд, давлата тақсим кардагиян, оккупатсия кардагиян давлата. Чӣ хеле фораш сарзамина, и давлата, и миллата истифода мебарад қати кланш Эмомалӣ Раҳмон, қати клани Хуталонш, қати клани Данғара. Эмомалӣ Раҳмон ай парешонии шумо, ай ҷудоии шумо, ай миллатчигии шумо, ай маҳалбозии шумо, ай гурӯҳбозии шумо, ай қавмбозии шумо истифода мебарад. Чӣ хеле ки фора шуморо идора мена, чӣ хеле ки фора шуморо контроль мена. Эмомалӣ Раҳмон ай он рӯзе метарсад, ки шумо мардуми тоҷик якҷоя шена, шумо бародар шена, шумо маҳалчигираву, қавмбозираву, гурӯҳбозираву, қишлоқбозию, шаҳрбозию, минтақабозираву партои ҳамин корро якҷоя ши. Ана ҳамин рӯз метарсад, ки қудрати Эмомалӣ Раҳмон барҳам мехӯрад, қудрат аз дасти Эмомалӣ Раҳмон меравад, дигар шуморо идора карда наметавонад ҳамчун президент. Шуморо дигар якта якта киштаву қатл карда наметавонад. Вақте ки шумо якдигарта муҳофизат кунед, вақте ки шумо якдигарта дастгирӣ кунед, вақте ки шумо якдигарта кӯмак кунед, якдигарита хизмат кунед, якдигарита муҳофизат кунед, аз дасти Эмомалӣ Раҳмон дигар ҳечи намеояд мардуми тоҷик. Ай ҳана ҳамин рӯз метарсад Эмомалӣ Раҳмон, ки шумо мардуми тоҷик якҷоя мешавед, шумо якдигарта кӯмак менед, шумо сиёсати Эмомалӣ Раҳмонро мефаҳмед. Ана ҳамон рӯз метарсад Эмомалӣ Раҳмон, ки мо ҳеҷ вақт якҷоя нашем. Якҷоя ки шумо мардуми тоҷик дарам як рӯз қудрати Эмомалӣ Раҳмон ай байн меравад. Шумо Эмомалӣ Раҳмонро чапа менед. Ана барои ана ҳамин кор, барои қудраташ ай даст нарафтан, Эмомалӣ Раҳмон тамоми корро менад, ки шумо ҷудо бошед ҳама вақт. Якдигарта бад бинӣ, якдигарта шум бинӣ, якдигарта нафрат дошта бошӣ. Барои ҳамин бародарои тоҷик, мардуми тоҷик, ай байн рафтани қудрати Эмомалӣ бихоҳед, ки Эмомалӣ Раҳмон диктатор ай байн бирава, қудраташ ай вазифа бирава, мо бояд и Эмомалӣ Раҳмона ай қудрат бигирем. Мо бояд якҷоя шем, мардуми тоҷик, якҷоя шем, ай як гребон сар бибарорем, бародар шем, рафиқ шем, дӯст шем. Ҳамамон як миллатем, мардуми тоҷик. Ҳамин ҷудояндозию ҳамин корҳо набуд. Туам медонӣ, ҳам бобоу падаротон напурсе. Ҳамин корҳо аз соли 70-ум сол то ҳамин 90-ум сола пайдо шидагиянд. И корҳоро ҳамун хориҷиҳо ташкил карда буданд. Барои ҳамин ҷудо кардани ҳамин миллат, идора кардани ҳамин давлат, ҳамин миллат, ҳамин сарзамин, ҳамин корҳоро ташкил кардан, Эмомалӣ Раҳмонро овардан, мондан одам шаву. Ина 32 сол мешавад, моро идора карданд, моро ҷудо кардагиянд, моро кишта якта якта ҷудо менад, якта якта мебарад, мекушад Эмомалӣ Раҳмон. Шумо худо мардуми тоҷик дар ҳамин рӯи дунё мегардед, дар ҳамин Европаву дар Россия гашта истода. Дар ҳамин Россия мисол ина 183 миллатаи мардуми тоҷик намебинед, ки ягонта миллатчигӣ кунад. Мисол ина мақсад ай Питер, ай Санкт-Петербург як кас Москва меяд, намегӯяд, ки ман ай Москваам ё ки ай Санкт-Петербургам, ё ки москвич намегӯяд Санкт-Петербургия, ки ту ай ӯ ҷое ту бегунаи, ту ҳамун ҷот бира, ту дигар гурӯҳӣ, ту дигар қавмӣ, ту ай дигар маҳаллӣ. Ҳамин корҳо ҳамаш дар ҳамин Тоҷикистон, ҳамин корҳо ҳамаш дар ҳамин давлатҳои диктатурия, ҳамин корҳо ҳамаш дар ҳамин давлатҳои феодалия. Барои ҳамун мардуми тоҷик, бародаро, якҷоя шен, ки ҳозир ҳамин давлати Тоҷикистону миллати Тоҷикистон дар хатарай. Эмомалӣ Раҳмон аллакай 70% Тоҷикистонро фурӯхт дар Хитой. Аз ҷудоиандозию аз ҷудоӣ мо истифода бурда, чӣ коре ки фораш кайз аст ва кланш дар Тоҷикистон, чӣ коре ки мехоҳад мена. Тоҷикистон аллакай 70%-ша фурӯхт Эмомалӣ Раҳмон дар Хитои, мардуми тоҷик. Як ками дигараш мондагиай, як ним сол пас, як сол пас ӯшам меравад мардуми тоҷик. Мардуми тоҷик, шумо бояд бидонед, ки соҳиби мутлақи Тоҷикистон, соҳиби мутлақи ҳар як тоҷик, хуҷаини ҳар як тоҷик, раиси ҳар як тоҷик, хоҷаи ҳар як тоҷик, начальники ҳар як тоҷик хитоӣ шидагиа уже, мардуми тоҷик. Ждать кунед, ака, мардуми тоҷик хитоиро омода истоданд. Меянд мардуми тоҷик, шуморо ҳамун мардота, ҷавонота мекушанд, ранги ҳамун уйгурҳо мекушанд, даф менанд ҳамин Тоҷикистоно, ҳамун занотонам мегиранд, насл мебаронанд ҳамун занотон, ҳамун занотонам баъд мекушанд. Барои мардуми тоҷик ҳоло ҳам вақт аст, биёем якҷоя шем, Эмомалӣ Раҳмон аз сари қудрат дафт кунем, ки давлату миллат дар хатарай, ояндаи фарзандотон дар хатарай, ояндаи худтон дар хатарай, несту нобуд мешавем ва қариби сари вақт агар ин мушкилиро ҳал накунем, ин проблемаро ҳал накунем, якҷоя нашем, и Эмомалӣ Раҳмонро аз қудрат нагирем, на оянда дорему, на давлат дорем, на миллат дорем, на сарзамин дорем. Ранги уйгуро несту нобуд мешавем, ранги курдо бедавлат мешавем. Зинда бошем, мардуми сарбаланди тоҷик.